аз тасвири мазкур аён аст ки ин ҷо саргаҳи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин буд. ҳайати эҷодии телевизиони варзиш ин даму ин лаҳза тасмими сафари чандрӯза гирифтем то ба макони зебоманзари дашти ҷум. То ба дуд манзил расидан масофаи зиёду роҳи пурпечутобиро гузора кардан мебояд. мақсаду ҳадафу муҳтавои ин сафар инъикоси мавзеъҳои сайёҳии минтақаи дашти ҷум ва наворгирӣ аз рафти баргузории як чорабинии бузургу муҳташами паҳлавонӣ дар деҳаи ҳазрати имом Ҷаъфари Содиқ аст. пас дӯстон, ҳам заҳмату ҳам тамошову ҳам роҳату ҳаловатро дар ин миён якҷо хоҳем дид. барори кори ҳамамон рафтем. сармутахассиси бахши корбу ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шамсиддини Шоҳин Амрохон Ҳасанов пиромони соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва дар ин асно нақша чорабиниҳои мавҷудаи ноҳияи мазкур ибрози назар кард. дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ки яке аз ноҳияҳои баландкӯҳи вилояти Хатон ба шумор меравад, мавзеъҳои табиию, рекреатсионию ва антропологӣ хеле зиёд дорад. аз ин лиҳоз барои рушди сайёҳӣ дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ду ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Морхур ва Сайди Тагмод фаъолият мекунад ки бо табиати дилфиреби худ метавонад сайёҳои хориҷӣ ва дохилиро ҷалб намояд. сипас роҳи мо идома ёфту баъди убури ноҳияи Шамсиддини Шоҳин аз тариқи шаҳри Кӯлоб аз миёни роҳҳои хокию сангӣ ва аз дили табиати зебои кӯҳсор гузар карда ҷониби дашти ҷум роҳ паймудем. дар ҳар қадаму сари ҳар гардиш аз миёни кӯҳсорон руду чашмаву ҷӯй обҳои шаффофу мусаффо равонанду равон ки ту гуфтӣ тамошои ин манзара чашму дили касро беихтиёр таслиму тасхир месозад. бидуни муҳоббо мебояд иқрор омад ки тамошои ин манзараву макон ба ҷону тани инсон фақат роҳату ҳаловат мебахшад. садои ширшири ҷӯйҳои равон ба оромии ин табиати афсункор нағмаву сури ҷодувонае мебахшад. дашту даман сарсабзу гулпӯшу дилҷуст. ниҳоят ҷодаҳои сангину пайраҳаҳои хокию баъзан пурваҳму воҳима пушти сар шуданду мо ба ҷамоати деҳоти дашти ҷуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қадам ранҷа кардем. ин минтақа бо ҷумҳурии Афғонистон ҳамсарҳад аст. соли 2018-ро ки соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон доштанд, дар ин заминаву асно ба мавзӯъу мантиқу муҳтавои мазкур росту дурусту раво ва мо ҳам дар ин деҳи баландкӯҳи диёр сари қадам аз як коргоҳи хурди дузандагӣ ва ҳунарҳои дастии гурӯҳи бонувони заҳматқарину ҳунарвар дидан намудему наворгирӣ кардем. бо талошу такоппуи тамоми бону Гулдаста Нозимова ин боргоҳи ҳунар соли 2012 бунёд ёфт ва соли 2016 шогирдонро барои омӯзиш ҷалб намуд. ягона мақсаду маромаш рушду инкишофи ҳунари нодиру ноёби занону гулдухтарони ҷамоати дашти ҷум ва дастгирӣ дар касбу кори онҳо дар соли 2018 будааст. ҳамаи ҳунарро хати саркор дорем бо шогирдо. 17 та шогирд дорам, фаъолият доранд. аз ҳар то нисфи рӯзӣ кор мекунем. раҳмат ба пешрои миллат ба ҷаноби олӣ ки моро имрӯз
دستگیری کرده استفاده از هنرهای مردمی رو از نوع احیا کردیم. با شاگردان که از خارج کشور میآیند تماشا میکنن و هنرهای ما معقولش میشن و خریدار میکنن. ما هم یک زندگی مو پیش میره و هم اونها خسن میروند در کارخانه ما. خیلی کرته چکن است، نمول هست، توقی هست، چیزی که معقول شود خریداری کنن. من در وقتش مادرم به من کمک میکرد، نه هنرهای مادر من از نو احیا کردم. این همین چیز از بین رفته بود، پاگزه چیزای چی بدن پیشینه. انا حاضر ما هم یور اثر نو احیا کرده استودیم. بو گل بسکنی هسته، این دوکای ترکش کردن و بین همی دوکای عادی را میگیریم، پیله خطی میکشیم، میبروریم، فسون میکنیم، در سرشون میدوزن. اینها را در سنتکاری استفاده میبرند. زنای ما، مادرای ما در جشن‌ها استفاده میبرند، در سراش، در نوروزی، در توی معرکه ها در سراش میدوزن میرن. ما وقتی که این را تیار کردم بردم و طرفا دیدن، ما حیرت شدن که این چه خیلی هنره که ما میره دیدیم. کوکل میکنیم، کوکل بافی، کوکل تیار میکنیم. همه هم چیزایی که نیستن ما را از نو احیا میکنیم. ما آینده میخوام که همین کارخانه خود ما کلان شوه و زنای خونه نشین ما با کار بیاین، صاحب کار شوند، کسب هنر آموزن و فرزنداش به آینده با دستیاری درست کنیم. این سال که در جمهوری از طرف راهبری دولت سال رشد صاحب هنرهای مردم اعلان کرده است، ما نیز در جماعت دهاتی دشت جم تصمیم گرفتیم که یک مرکز هنرهای مردمی تشکیل دهیم. عین حال مرکز فعالیت کرده ایستاده است. باز گفتنیم که در مرکز علاقه 3 دکان آدرس بافی کار کرده ایستاده است. این چنین گلدوزی، نقشگیر، خراقدوزی فعالیت کرده ایستادند. 7 جای کاری ما تأسیس داده گشتیم. با در نقشه داریم که بعدی این در میدان ایلاوگی زمین تامین کردگی که در آینده برای جای کارهای با خالی فعالیت میکند. طبیعت دلفریب و دلربای ده دودست دشت جم نواربردار خوشبین و خوشنظر و خوشطبع ما دوران خال رو هم مفتون و گرفتار و گروینده کرد که تو گفتی با ذوق و هوس و حوصله تام و میل و رغبت و خواهش دو بالا و هنر اصیل نوارگیری این مکان و منزل را مثل که دانه دانه و تار تار طریق چشم دوربین خوشبین دستگاه نواربرداری به تصویر عقل و اندیشه و درک و ادراکش برکشیده و انعکاس نموده. در سرگاه مجروی طبیعت افسونکار و زیبا سیله سیله مرغکان سما پروبال باز میکشایند و فوج فوج گلهای صحرا مشامها را عطرگون میسازند و دامن دامن محبت مردم این ده و دیار و در و دود به زندگی و هستی معنی دیگری میبخشند. واقعا همه چیز زیباست.
варзиш дар ин деҳи дурдаст яке аз машғулиятҳои писандидаи ҷавонону наврасон будааст. ба виҷа куштигирӣ ки яке аз анъанаву мероси ғании паҳлавонони мозии мост, дар дили ин мардум аз овони тифлӣ бармегузинад ва аксаран дар ин дашту саҳро ба куштигирӣ шуғл меварзанд. ин гурӯҳи кеманпӯш ки дар дашту саҳрои кушоду боду ҳавои мусаффо ҳар субҳи содиқ чанд масофаро ба тамрини саҳарӣ мебахшанд, шогирдони яке аз мураббиёни кордону роздони риштаҳои озоду самбо Файзалӣ Шарифов мебошанд. онҳо тӯли анқариб 1 соат қад-қади дарёи ноёби деҳаи мазкур медаванд ва сипас идомаи тамринҳо бо мураббӣ дар саҳни толори варзишӣ сурат мегирад. машқу тамринҳои имрӯзаи ин паҳлавонон ба рӯзи наворгирии мо рост омад. дар хусуси фаъолияти густурдаву кори мураббигӣ, заҳмату машаққат ва ҳамчунин дастовардҳои шогирдонаш дар ин самту сӯ Файзалӣ Шарифов баромон чанде қисса кард. бисёр ҷавононро аз роҳи бад, аз беҳудагардӣ, аз оварагардӣ дар ҳамин ҷо ҷалб карда истодаем ва махсусан ин толори варзишӣ барои мардуми сарҳадӣ, барои ноҳияҳои сарҳадӣ чӣ хеле ки мегӯянд ҳамчун боду ҳаво зарур аст ки мардуми сарҳад, ҷавонои сарҳад бояд ки аз хурдӣ ба машқи тармими бадан омода бошанд ки дар мусобиқаҳои мисол байни ноҳиявӣ, минтақавӣ, ҷамоатӣ ва дигар ҷоҳо иштирок кунанд. ватандӯстӣ дар дили онҳо меҳри ватан зиёд гардад ва ватанро ҳамчун гавараки чашм нигоҳ доранд. Файзалӣ Шарифов устоди варзиши ҷумҳурӣ дар навъи куштинҳои тарзи озоду самбо буда дар ин ҷода собиқаи беш дорад. феълан ӯ дар деҳи дашти ҷум ба як зумра завқмандон розу ниёзи риштаҳои мазкурро ёд медиҳад. мавсуф ба иқрор асту мутмаин ки оянда аз эшон вори гирифторону ошиқону сарсупурдагони пайраҳаи паймуда куштигирони номӣ мерӯяд. дар солҳои 32-33 пеш аз ҷанг дар ҳамин ҷо аз ноҳияи Дарвоз, аз ноҳияи Бадахшон ба ҳамин ҷо паҳлавонҳои Дарвоз меомаданд, дар ҳамин ҷо гӯштингирӣ мекарданд. вақте ки паҳлавонҳои Дарвоз ҳам паҳлавонҳои даҷӣ мезаданд, дигар ба тарафи Кӯлоб сафар намекарданд. аз ҳамин ҷо мегаштанд, дар дашти ҷум ғолиб мебурмаданд, баъд ба минтақаи Кӯлоб мерафтанд. ина таи 2 сол аст ки ман бисёр шод ҳастам ки ҳамин ҷавонои Дарвоз, ноҳияи Дарвоз дар гӯштинои мо ба инҷа меоянд, ҷавонои мо ба уҷа мераванд. чӣ хеле ки мегӯянд ана варзиш қосиди сулҳ аст, дӯстиву рафоқати байни ҷавононро дучанд мегардонад.
20 декабри соли 2010 вохӯрии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо варзишгарон ва собиқадорони варзиш дар қасри ваҳдати пойтахт доир гардид. дар ин анҷумани таърихӣ Файзалӣ Шарифов ҳам ширкат дошт ва суханронӣ намуд. Файзалӣ Шарифов аснои суханрониаш иброз дошт ки дар ҳамин деҳи дурдасти ноҳияи Шамсиддини Шоҳин як толори варзишӣ бунёд хоҳад кард ва бо гузораи чанде ба ваъдааш вафо намуд. мисол дар ҳамин толори варзишӣ мо ина ҷавонон машқ мекунанд, пеш дар ҳамин ҷо ягон ҳамин татами мегӯянд мати ки гилем умуман дар ҷамоат набуд. мисол моро дастгирӣ кардан, ҳамин чизҳоро ёрдам доданд, ҷавонони мо тармим карданд дар ҳозир дар миқёси ноҳия, дар миқёси минтақа, дар миқёси республика аз ҳамин толори варзишӣ аллакай ҷойҳои дуюми сеюмро гирифтагиан Меҳрубон Саидаҳмадов, Сомони Теша, Аловуддини Шоҳини Аловуддин ва дигар ҷавонон ки дар минтақаву дар ҳамон ҷо ҷойҳои намоёнро иштирок карданд. ин сабабгори ҳамон вохӯрие ки мо бо ҷаноби олӣ кардем, ба онҳо мо шароит дод ҳукумат ва давлат ва дар ҳамин диёри дурдаст ҳамин толори варзиширо сохтем. ба иқрору исрори Файзалӣ Шарифов тамрини ҳамвораву пайвастаи шогирдон дар шароити кӯҳсор ва дар дили табиати сарсабзу баҳорӣ аз ҳама ҷиҳат хубу барманфиат будааст, чаро ки муҳити кӯҳсор барои рушду инкишоф ва қуввату тавон гирифтани паҳлавонон мусоидат мекунад. дар ҷамоати мо шогирдони мо асосан дар вақти тайёр шудан ба машқ дар наздикии зали ма дарё астай, дар ҳамуҷа дар даврои иттифоқ як аэропорт буд. дар ҳамун аэропорт давида мераванд ба кӯҳ, дар назди чашма як ҷои муайян қатъи медаванд, баъд гашта омада дар зал тармими машқи худашонро давом медиҳанд. аз шаҳри Душанбе то ба маконе ки мо роҳ мепаймоем, тариқи ноҳияи Ҳамадонӣ, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва ҳамакнун ин ҷамоати деҳоти дашти ҷуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин аст. ҳарчанд то ин ҷо расидан роҳ хеле пурпечуто буд, дарозу душвор буд, аммо кас то ба ин ҷо расидан вақте ин манзараи зебову дилразаро тамошо мекунем, пеши назар як роҳату ҳаловате мерасад ва то ба маконе ки мо бояд бирасем, яъне ки деҳаи ҳазрати эмоми ҷамоати деҳоти Лангардара 40 километри дигар боқӣ мондааст ва мо роҳамонро идома хоҳем дод. сафари мо тариқи роҳу пайраҳаҳои олаку гаҳи сангиву хокӣ идома ёфта, аснои рафтану расидан ба макони зарурӣ табиати дилфиреби ин гӯшаи зебоманзари ватанро чанде наворгирӣ кардем. дӯстони гироми мо дар ҷамоати деҳоти Лангардараи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин қарор дорем ва мавқее ки айни ҳол мо маскан гирифтаем қули Қаландарон унвон гирифтааст ва аз деҳаи дашти ҷум то ба ҳамин мавзеъ 15 километрро дар бар мегирад ва мардум ҳар мавсим ки дар боло гӯштин баргузор мегардад, ҳам пои пиёда ва ҳам бо асп ва ҳам тариқи мошинҳо гузар мекунанд ин роҳро. албатта мо ин замон бо асп мею бо мошин инҷо омадем ва дар роҳ як мардеро бухӯрдем ки човандоз аст ва солиёни зиёд таҷрибаи кофӣ дорад дар ин ришта ва айни ҳол бо эшон ҳамсӯҳбат мешавем. як чанд солуме ки барои гӯштингирӣ дар мавсими наврӯзӣ ба мо доданд, мо онҳоро бояд ки ба деҳаи ҳазрати эмом ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷамоати Лангардара бурда бирасонем. рӯзи 15 дар ҷо гӯштини
миллии тоҷикӣ барпо мегардад. бояд ки рафта тамошо кунем, як манзараҳои зебои тоҷикистонро рафта бибинем. аспи ман аспи зоти тоҷикӣ мебошад, 4 сол дорад, хеле меҳнат мекунӣ, ҷав метиҳӣ, ора таълим додан дар кор. хеле ки ҳамин муаллим талабаро таълим метиҳад, аз ёшӣ, аз ҷавонӣ ҳамин ҳайвон бояд ки ҳамира омода кунӣ. хеле ки паҳлавон машқ мекунад, дар зал тамрин мекунад, бояд ки ҳамира ҳамаи ҳамин роҳҳои ҳамин бузкаширо ёд бидиҳӣ. агар ёд надиҳӣ намешавад. гарчанде камтар синни солам ки рафта бошад, лекин дар ҳамун ноҳияҳои кадоми ҳар як ноҳияеда ки буз шавад, агар вобаста ба шароит дар мошин бор карда бурда метозонем. ман шукронаи худо 4 та фарзанди писар дорам, 4 та духтар. 3 та писарам аст метозам. ба гуфти Разоқ Носиров, ки дар ин деҳу дашту диёр бузург шудаву умри анқариб 60-солааш дар ҳамин минтақаи кӯҳсор гузора гардидааст, мавзеи зебоманзари дашти ҷум аз минтақаҳои хуби сайёҳӣ ба шумор рафта, новобаста ба шароити нохубу хатарноки роҳҳо ҳамасола сайёҳони хориҷӣ низ ба ин ҷо хеле зиёд сафар мекунанд. сайёҳоне ки аз беруни мамлакат ба мо меоянд барои сайёҳат кардан, дар ин деҳаҳо дар кадом як деҳаеш ки барова як ҷои таърихӣ, як ҷои хушманзаре ҳаста ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунанд. табиати дилфиреб, манзараҳои дилрабо ва обҳои мусаффои тоҷикистони азиз воқеан ҳар як сайёҳро ба худаш ҷалб мекунад. айни ҳол мо дар ҷамоати деҳоти Лангардарра қарор дорем ва аз ин ҷо то деҳаи ҳазрати имом боз 20 километри дигар моро дар пеш аст ва мо тариқи мошинҳо ба ин ҷо расидем албатта ва мардум тавре ки дар болотар қайд кардем, пои пиёда ҳамин мавзеъро гузар мекунад. дар он ҷо гӯштин баргузор хоҳад шуд ва мо то он ҷо расидан даҳҳо ҳамин гуна мавзеъҳои сайёҳиро барои шумо рӯйнавор меорем ва дар ин бора ҳадс хоҳем зад. айни ҳол мо роҳамонро идома медиҳем то ин ки ба гӯштин дер намонем. меравем. дар идомаи сафар баъди убури беш аз 20 километри роҳи сангиву пурмонеаву душвор ниҳоят ба деҳаи хушманзари ҳазрати имом ҷаъфари содиқ расидем. ин макон ба ҷиҳати хушбоду ҳаво ва табиати дилрабову обҳои мусаффояш хеле маъмул буда, аз рӯстои дашти ҷум дар масофаи 40 километр ҷойгир аст ва мардуми маҳаллӣ ин гӯшаи ватанро ба масал Швейтсарияи хурд унвон додаанд, ки росту дурусту равост. бо кӯҳҳои осмонбӯсаш, бо тамоми теппаҳои назаррабояш дили мардумро мафтуну шайдо мегардонад. бовар кунед ки беҳтарин ҷо, беҳтарин манзараҳое ки дар ин ҷо ҳастанд, албатта ба сайёҳоне ки меоянд албатта маъқул мешавад ва ин ҷо бисёртар бузҳои шикорӣ дорад, хобхирс дорад, гург ва хугҳо дорад ва кабкҳо дорад. беҳтарин ҷо барои тамошо ва аз ҳисоби боду ҳавояш беҳтарин боду ҳаво бовар ки дар ин ҷо мавҷуд аст ва бовар кунед ки дар як рӯз 4 фасли солро дидан мумкин аст.
дӯстони азиз, феълан мо дар баландии 2000 метр аз деҳаи деҳи баланди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин миёни ҳамин кӯҳҳо қарор дорем ва ин ҷо баҳор воқеан дер мерасад ва мушоҳида кардем ки ҳоло ҳам кӯҳҳоро барф мепӯшад. дар ин ҷо ҳар як кӯҳ исми хосаи худро дорад. масалан кӯҳи Фурӯш ва ё номи дигараш кӯҳи марди хобида, кӯҳи Сиёҳ ва дар сӯи дигар бошад кӯҳи Шаву арӯс. ва ин ҷо бисёр мавзеи зебову як минтақаи сайёҳӣ ба шумор меравад ки дили ҳазорҳо ҳазор сайёҳони хориҷиро тасхир намудааст. беҳтарин обҳои мусаффо, обҳое ки табобати ҳазорҳо чашмасорон дорад. Чашмаи талхак бо номи як чашмаи дигар аст бо номи талхак. албатта барои касалиҳои меъда ва бавосиру дигар касалҳо яъне ки фоидабахш аст. ба ин сурат чашмаҳое аст ки оби шӯр дорад, обҳои лазиз доранд. аз ҳисоби экологӣ беҳтарин об дар ҳамин минтақа бовар кунед ки обҳои ҳамин ҷо ҳастанд. муин яке аз паҳлавонони номии ҳамин манотиқ ба шумор меравад. асптозиву аспсавориро зиёд меписандад. фардо бояд ба маъракаи муҳими гӯштигирӣ ба маркази деҳа рафта майдондорӣ кунад. аз ин хотир пешакӣ тайёрӣ мебинад. ҳамасола дар ҳамин мавсим ӯ аспашро наъл мекунад. имрӯз ҳам фурсати муносиб барои анҷоми ҳамин амал будааст. наългар ӯро интизор аст. ин коргоҳи оҳангарӣ яке аз устоҳои моҳиру маъмули деҳаи мазкур Комил Фарҳодов аст. ӯ солиёни дароз ба ҳамин касбу кор шуғл дошта, оҳангарӣ аз қиблагоҳаш барош ба мерос монда.
муин орифов зодаву парвардаи қишлоқи ҳазрати имомҷаъфари содиқ буда феълан 17 сол дорад. гӯштигирӣ аз машғулияти писандидаи овони тифлии уст. аз ҳамон ҳину ҳангоми кӯдакӣ пайваставу мудом дар маъракаҳои хурди паҳлавонии деҳаву ноҳия ширкат меварзиду тану тушу тавон дар ҷисмаш зам мекарду таҷриба мегирифт ки бадин тариқу тартиб шавқаш дар ин самту су бештар мегардид ва вақте ақлашро шинохту дарку фаҳм кард ки дар ин пайраҳа бояд устувортар бошад, шомили мактаби варзишии шаҳри Душанбе шуду таҳсилу тамринҳояшро қавитар намуд. ман аз хурдиам ҳаминҷо таваллуд шудам, то синфи дуюмро ҳаминҷо калон шудам, дар мактаби 19 мехондам. маро аз ин ҷо гирифтам, ба вай рафтем, бар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ рафтем. то синфи ҳафтаямро дар онҷо калон шидам бо падару модарам. маро тағоям устоди варзишаш гирифтам, бо шаҳр бо хонаи худаш бурданд. дар мактаби интернати варзишӣ бо нави Иброҳим Ҳасанов дар зудо дар пеши ки Аҳмад Салим Аҳмадов ҳамонҷо мондам. моро ба ҳамин деҳаи фарзанди Имомҷаъфари Содиқ даъватмон карданд. ҳамонҷо омадем, хонаи бобоям ҳаминҷост. омадем, хело манзараҳои зебо дорад, хело чӣ дорад ва ё дорад, тамошо омадем. дар ин ҷо ҳамин футбол мекардем. машқ ҳамун хай маълим набуд, дар ин ҷо маълим набуд. худмон аз сар дилмон отам мехезон медавидем, бо ҳамроҳи аком машқ мекардем ҳаминҷо. ин варзишгоҳ дар саҳни мактаби деҳаи ҳазрати имомҷаъфари содиқ аст. ҳамасола дар ҳамин мавсими сол мардумони зиёде аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ мин ҷумла аз ноҳияҳои муъминободу ҳамадонӣ, фархору восе, шаҳри кӯлоб ва бошандагони деҳаи мазкур ҷамъ омада шоҳиди баргузории сабқати муҳташами паҳлавонӣ мегарданд. имсол чун солҳои қаблӣ низ мусобиқаи майдондории мазкур бо суру суруру шодмонӣ ва тантанаву шукӯҳу шаҳомату ҷалоли воло оғоз ёфт. рамзист ки қабл аз шурӯъи маъракаи мазкур ду тан аз пирони рӯзгордидаву солхӯрдаи деҳаро баҳри кушоиши кору фотиҳаи нек додан ба паҳлавонҷо мебароранд ва эшон чанде гӯштигирӣ мекунанд. феълан дар майдон бобои Мирзовалӣ ва бобои Раҳмон. акнун гӯштиро бо дуои ин мӯйсафедон оғоз карданд. муин орифов яке аз таҳмтанҳои қавию яли майдони қаҳрамонист ва дар ин ришта, яъне ҳунари гӯштигирӣ, таҷрибаи кофӣ ҳам дорад. ӯ имрӯз ба маърака бо омодагии ҷиддӣ ва боварии зиёд омадааст. шӯҳрату шону мақому мартабае ки муин дар гӯштигирӣ дорад, зодбумаш чӣ ки дар миқёси кишвар ном бароварда ба ҷиҳати иштироки ҳамворааш дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ. ман аз 14 солагиам ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ баромад кардам. баъд соли 2014 чемпиони республика шудам дар шаҳри дар Ленинобод. гӯштии миллии мо дар деҳаи ҳазрати имомҷаъфари содиқ баргузор гаштааст. ман дар ин ҷо ҳарифи худро ғолиб омадам. тарси худро гум кардан дар кор, баъд ҳеҷ кас фикри худро гум кардан дар кор нест. биромадан дар кор, иштирок кардан дар кор, нотарсидан, ба худо эҳтимод кардан тамом. мирзоалӣ қодиров яке аз кӯҳансолтарин сокинони деҳаи ҳазрати имомҷаъфар буда дар доди 81-солагӣ ба сар мебарад. ӯ яке аз омилҳои дарозумриву тансиятиву бардамиашро дар ҳамин сину сол зистан дар табиати кӯҳсор нисбат медиҳад. аз нақлу ривоятҳояш пай бурдем ки бошандаи қадимаи ин деҳу диёр аст. ҳар сол гӯшти дар ин деҳаи ҳазрати имом барпо мешавад. солмехшо метан гӯшти районҳо меоянд, назм мекунанд, нақл мекунанд, гал мекунанд, ҳама ями ҳосиле ки мекунанд ямешавад то ҳаду то ҳама ями ватан мешавад. ҳосили ватани хуб аст. бо ҳамин тариқу тартиб маъракаи гӯштигириву майдондорӣ миёни паҳлавонони тану тушманду далеру тавонои хатлонзамин хеле пуршиддату зебо сурат гирифта бо як гармиву ҳарорат идома ёфт.
зурозмоиҳо аз вазни 25 килограмм миёни кӯдакон шурӯъ гардида, дар идомаи рақобатҳо миёни вазнҳои 40, 45, 50, 55 ва то сангинвазнҳо идома кард. куштине ки дар ин деҳаи хушманзари ҳазрати имом ҷаъфари содиқ баргузор гашт, албатта паҳлавонон аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, аз ноҳияи Муминобод, аз Дарвоз ва аз худи Даштиҷӯм ва аз тобеи қадди дара албатта ҷавонон ширкат варзиданд ва бо тӯҳфаҳои гуногун сарфароз гаштанд. бежан, Сафаралӣ, Садриддин, Аминҷон, Шароф, Ваҳоб, Ҷамшед, Шукрулло, Хайриддин, Исфандиёр, Меҳрубон, Сайҳомид, Носир ва даҳои дигар аз паҳлавононе буданд, ки дар маъракаи имрӯза аз худ ҳунару истеъдоди воло нишон доданду бар рақибонашон даст боло шуданд. Солимҳои мусобиқа хеле зиёд буданд, чӣ пулию чӣ молӣ. Шоҳҷоиза, ки 1200 сомониро ташкил медод, насибаи ду паҳлавон шуд, ки рақобатҳои тӯлонии эшон бо ҳисоби дуранг ва ё мусовӣ хотима ёфт. Хуштолеони имрӯза Исфандиёр ва Сайҳомид мебошанд, ки дар вазни сангин миёни ҳам рақобат намуданд.